Ҳамияй бемор? Ҳамияй, сардухтур. Ҳамияй? Биё, чи то бу тез бинда. Куби шоша бин. Исмоилов Саъдӣ буда? Бале, сардухтур, Исмоилов Саъдӣ. Соли таваллудаш? 1990. Ноҳияи Ёвон, кӯчаи Саъдӣ Шерозӣ. Саъдӣ ҳам номи худаш будай ку? Бале, сардухтур. Бисёр номи хуб айда, хеле номо бояд касал нашавам. Як кешидан. И чит мешаванд? Акама, сардухтур, акама. Акатая? Акар одам ҳамтар нигоҳ мекунад баъд. Соз буд, сардухтуру, я ду меҳмон доштем. Ҳамо омаданат ба ҳам хеле шид. Яке абора ми Будам хел бемор, будам хел касал буд? Не, не, сардухтур. Як кешидам. Як кешид. Охе, ҳар хел меҳмон не, рӯзи ҳамин вазъията куҷо меами меҳмон? Меҳмон бисёр буд, чӣ бало? Бояд 12-15 та омад будам. Бача. Соз мешавад, сардухтур? Хай меш, ишоро соз мешавад. Рафиқ сардухтур, давление ш 120 ба 80. 120 ба 80? Соз айку, хуб айку, нормал. Соз, нормал. Ана дил шана диди, дил, набзи дил чӣ хеле? Дилаш 100 фоиза. Дилаш 100 фоиза? Куҷо медони 100 фоиза? Рафиқ сардухтур, бемор мара се бор изҳори муҳаббат кард, мара гуфт, ки ман тура ба занӣ мегирам. Диди, а, дарди аката диди? Ҳаққи табобат чанд сум шид? Ҳаққи табобат? Ҳаққи хизмат ройгон, ай ройгон. Ман нафаҳмидам, ройгонаш чия? Ройгон кам тарак пулша мети, тамом. Ҷонона, баҳор шудасту кай меоӣ? Эй, 2 моҳ пас облава сар меша, ту мара дига намеоӣ. Барои ҳамон мегӯм, ки ҷон, чӣ проблеме дорӣ, ман ҳал мекунам. Эй вое, ту хурдагӣ ихта ҳал карда наметавонию проблемаҳои мара ҳал мекунӣ бо. Во, кахтагири би, как будто ками желудка боша, медонам. Аҳ, я аруси соз мада нағел диде, ҳами меғелта ё ҳами қурбақа, ё ки самбақа, ё ки маймуна, ё ки бегемот. Мегӯй, ки ман ягон раиси зоопарк бошам. Ирави бо ки ҷоиш бо намераса, мегӯй. Эҳе, ана арус, и арусай, аруси мада зур буде. Ай. А бача, пешта нигоҳ намекунӣ? Бахши, акаҷон, надидам туна. Чӣ, ма тада ягон муручаи мара намебинӣ? Бахши, акаҷон, такрор намешавад. Рости гап, як кешид одамия, фикрам дар ким куҷо буд. Бахшиш да, бахшиш. Такрор мешавад, гап дар такрор мешавад нест, пеша нигоҳ кун. Бахшиш да, ака, бахшиш. Э бача, ӯ тура зад, ту чӣ бахшиш мепурсӣ ав? О ҷон, охи ман хеле тарбия ёфтагӣ нестам, охи бихезам, ятара ҷанг кунам ё ки ҷанҷол кунам, ягон гапи бад гап бизанам. Ман ҳар гапа ба дил намегирам, ба шикам мегирам. Гӯш кун, мара ба дил мегирӣ, ба шикам мегирӣ, агар буфората кати ма мондан, аи сипас да касе қасд дорӣ, касера шу мебинӣ ку, ма да фарқ надора, бояд бизанӣ, фаҳмидӣ? Во, касере қасд дорам, касере шу мебинам, бояд бизанам ша? Ҳо, касера қасд дорӣ, касера шу мебинӣ, неми ҳози мери мезанӣ, фаҳмидӣ? А, майли. Зиндагӣ охир сарояд, бандагӣ дар кор нест. Бандагӣ гар шарту бошад, зиндагӣ дар кор нест. Зиндагӣ охир сарояд, бандагӣ дар кор нест. Ана, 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 ана моизад, ана, воҳ, ҳарчи, ана. Ассалому алайкум, ман моҳи тиллоӣ ҳастум. Се хоҳиштона гап занед, иҷро мекунам. Э, алайкум ассалом, моҳиҷони тиллоӣ. Чӣ орзу дорӣ? Моҳиҷони тиллоӣ, ман дар се хоҳиш дар кор нест, ман фақат як орзу дорум. Бовар кун, моҳиҷони тиллоӣ, ай ҳамин кори мардагӣ безор шидум, давидум, давидум, аҳ, сарфаҳм шуда нарафтум. Хоҳиши ман ҳамие, ки мара занак бигардон. Хоб шудааст. Ҳарчи зудтар мехоҳам, моҳиҷони тиллоӣ. Раҳмат, моҳи тиллоӣ, ман ба орзум расидам. Э, зиндагӣ, зиндагӣ, и кори мардакӣ ку қин буда, бо ай кори мардакӣ на кори занакӣ қинтар буда. Э, хамир ку, лубос бушу, нон бипаз, кори хона ку, мардака нигоҳ ку. Уфе, уфе. Ҳай, моҳи тиллоӣ як бора ки дига ай пеши ман бубуроя, ман медонам кати вай чӣ кор кунам. Ай, ай, қапидум, ай, қапидумша, э, қапидумша, қапидумша. Ассалому алайкум, вақти шумо омад кард. Ман моҳи тиллоӣ ҳастам. Чӣ хоҳише доред, биге, иҷро мекунам. Ту моҳи тиллоӣ? Ҳо. Моҳи тиллоӣ, ман дар ҳамиҷа 6 моҳ шуд, ки тура нигоҳ дорум. Чӣ хизмат кунам, чӣ хизмат? Моҳиҷони тиллоӣ, кори занакӣ иқа қин буда. Мара ба ҳолати пештарам баргардон, мара мардак, мардак. Ин хоҳиши шуморо ман иҷро карда наметавонам. Барои чӣ? Шумо 6 моҳа ҳомила доред. Ассалому алайкум, шунавандагони радиои мо. Имрӯза барномаи мо хабарҳои рӯз аст. Ногуфта нам Ассалому алайкум, салому алайкум. Салому алайкум. Гамма буриди, ма радио прямой эфир рафтеса, е. Э, оли мара Оли бес, ҳамин ма ҳисоб кунам. Гӯш ки, сади Мессира ай Барселона сир кардиям. Мессира ай Барселона сур кардиям? О. Чӣ хел, кай? Ина нава как фармонш биромад. Фармонаш биромад? Шашумда биромад, ки сирш кардиям. Ох, барои чӣ сир кардиям? Барои чӣ сир кардиям? Қарздор буда, пул шавда натониста, барои қасрш кардиям. Шит, оли бес. Биги, сразу бирор, сразу, сразу. Диққат, диққат, диққат! Як хабари нохуш барои мухлисони клуби футболи Барселона. Рӯзи 6 август Лионел Мессиро аз клуби футболи Барселона сур карданд. Ҳамдардии худро ба тамоми мухлисони Лионел Месси ва Барселона баён мекунам. Ҳамиҷа радио, акаҷон. Э, ака, прямой эфир рафтеси, амро вайрон кардӣ, бес. Бахшиш, бахшиш, дағалона. Хаб, хаб, як минут, як минут, бес, оли мен иҷа. Гарм, гарм, бовар ки дига иҷа салқин дай дуромадум. Чӣ хизмат? Акаҷон, шумо айсик Чи задед. чи чи, дапаҷон, я тана беси. Чӣ хизмат? Мегум, ҳамиҷа ҳоли радио боша, агар мо гап занем ё суруд бихонем, ҳама моро мешунаванд. Э, ҳо, ака, тамоми Тоҷикистон мешунаванд. Э, дар номи садқа ман як суруд дорам, биё, акаҷон, ҳамиҷа ман бихонам, агари ҳама бишнаванд. Во. Ҳама гӯш кунанд. Ту суруд хонда метавонӣ? Ҳо, ҳо, ҳо. Чӣ хели суруд? Иҷа як суруди зур дорам, ҳамиҷа мегум, пешкаш кунам, ҳама гӯш кунанд. Майли, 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 ина биё. Бихонам, ҷои акаҷон. ҳо, биё ҷои мо. Запись мекунӣ, ина мира? О, мекунӣ, мекунӣ, биши, биши. Ши, ши, акаҷон. Оли, як минут. Як минут, акаҷон. О, ҳамиҷа бес, оз бе. Як, ду, се меги, мерем. Тайёрӣ? Се, рафтем. Тай тай та рах рафтесай, соя қати фақат мерава, симкачаш дар сири китифшай. Ғамш натен, э, духтарора ғам натен, бачаҳо, бачаҳо, духтарора ғам натен. И духтарак ҷони май, асали май, дӯстш медорам. Хонагиёшон медонанд, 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 хонагиёшон медонанд. Э, бача, ай дури мошин галата наброр, гапш нате, асали мара ғамш нате, мегум. Чӣ хел хондум, ака? Э, ака, и суруд ягон ҷои дигадам хондагӣ? Ҳо, хондагим, ака. Ай куҷо фаҳмидӣ? Теги чашмат сиёҳе, барои ҳамон гуфтам.